Кумитаи Бехатари Озуқавори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи ваколатҳои худ дар самти назорати байторӣ ва зотпарварӣ фаъолияташро ба роҳ монда, ҷиҳати ба нақшагирӣ ва татбиқи чорабиниҳои зидди эпизоотӣ дар корхонаҳои кишоварзӣ ва сектори хусусӣ, назорати байторӣ, беҳдоштӣ дар корхонаҳои парвариш, истеҳсол, коркард, нигоҳдорӣ, интиқол ва фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ, инчунин назорати гардиш, воридот ва фурӯши маводҳои байторӣ, ташкили маҳзани маълумотҳо оид ба манбаъҳои бемориҳои сироятӣ, аккредитатсияи корхонаҳои истеҳсолии кишварҳои хориҷие ки аз онҳо ба қаламрави кишвар маҳсулоти озуқаворӣ ворид карда мешавад, назорати воридоту содироти борҳои таҳти назорати байторӣ тавассути сарҳади давлатӣ анҷом медиҳад. Шаҳрвандон дар сурати пеш омадани масъалаҳо вобаста ба таъмини чорабиниҳои зидди эпизоотӣ, татбиқи корҳои зотпарварӣ, бехатарии маҳсулоти озуқавории ҳангоми ворид гардидан ба бозорҳои истеъмолӣ ва воридоту содироти борҳои таҳти назорати байторӣ ба телефонҳои боварии мақомоти Бехатари Озуқавори 227 94 13 919 01 0016 ва ба марказҳои таъминоти Бехатари Озуқавори дар шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ 900 01 62 67, вилояти Соғ 92 797 04 15, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 93 588 20 06, вилояти Хатлон 985 16 19 77 метавонанд муроҷиат намоянд.